қимати билети ҳавопаймо аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои Русия дар чанд рӯзи охир ба таври чашмрас боло рафт. айни ҳамиту моҷиро рафтан ай бояд як чи арзон боша 3000-4000 ина пачти 3750 сум и беҳад қимат ко. дар аксари нуқтаҳои чиптафурӯшӣ нархи билети ҳавопаймо дар хатсайри душанбе Москав барои рӯзи 21 август 4211 сомон пешбинӣ шудааст. масъулини чиптафурӯшӣ Болоравии нархи билетҳоро ба мавсими сафари донишҷӯён рабт медиҳанд. нарх дар асл боло нарафтааст, вале онҳое ки мехоҳанд охири август парвоз кунанд бояд ки билетҳоро барвақттар мегирифтанд. сабаби болоравӣ дар афзоиши шумори муштариён аз ҳисоби донишҷӯён аст. сентябр боз нарх арзон мешавад. ҳамасола ба хотири афзоиши мусофирон аз ҳисоби донишҷӯён нарх боло меравад. ҳоло масалан нархи чипта ба фурудгоҳи Жуковский 4700 сомонӣ шудааст. моҳи сентябр нархҳо боз ба танзим медароянд ва 2000 сомонӣ хоҳанд шуд. афзоиши нархи чипта норозигии сокинонро ба миён овардааст. онҳо мегӯянд боло рафтани нарх метавонад нақшаҳояшонро ба ҳам занад. нақшаҳои худмон ма ин ҳама яке аз серӯзаҳо рафтанӣ будум ки нашидест пул нест чӣ кунем то мери ки ҷода одам гирифтиам бо мегарди мебиёи маҷбур. баъзе ҳам мегӯянд бо ин нарх одат кардаанд ва аз ин ки дар Русия метавонанд ҷои кор пайдо кунанд ба ин нарх зид нестанд. зависит дар кор мекунам мисол вуҷуда агар кори соз дошта бошӣ соза мисол нарх соза мисол бри агар аям бекорира мисол як моҳ да кор мекунем як моҳ барои билет кор мекунем. шикоятҳо аз гаронии нархи чипта борҳо садо додааст, бахусус дар фасли баҳор ва тирамоҳ. дар мавсими рафту баргашти муҳоҷирони корӣ ҳамеша билетҳо гарон мешаванд. мақомот мегӯянд баланд рафтани нарх ба сӯзишворӣ рабт дорад ки хориҷ аз кишвар харидорӣ мешавад. арзиши сӯзишворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба дигар давлатҳо гаронтар аст ва омили асосии гарон будани сӯзишворӣ ин сӯзишвории воридотӣ аст. ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсолкунандаи сӯзишворӣ нест. гаронии нархи билет дар солҳои охир сокинони Тоҷикистонро водор кардааст аз тариқи Қирғизистон ва Ӯзбекистон худро ба дигар кишвар расонанд. гурӯҳи дигар бахусус муҳоҷирон сафар ба автобусро бартарӣ медиҳанд. арзиши сафар бо автобус ҳудуди 900 сомонӣ аст. ҳарчанд ба гуфтаи аҳолӣ сафар бо автобус 3-4 рӯз ва пурмашаққат аст, аммо аз сабаби гарон будани парвоз бо ҳавопаймо ночор ба азоби роҳ тоқат мекунанд.